Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст. Баъдро Opel Astra аст ки соли бароишаш 2001 соле ки судишфуриш бензин газорат кор мекард. гази еврашодр абиё мотораш 1.6 простой. Коробка механика аст. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балонои 70%, 4 та диска, ду дари пешаш электропакет, кондиционер, магнитофон, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷат, танировка, хадавои кадагӣ. Мошин 100% опшин. Мошин дар ноҳияи Вахдат қарор дорад. Нархаш 47000 сомония ки бозам савдо ва муомилаи хуб мекунанд. Вариантҳои алиши аст. Дар мошинҳое ки дар Москва бошанд, мега дар Россия алиш мекунем. Мега мошин дар шаҳри Вахдат Тоҷикистон аст. яъне кадоме ки ягон мошин дар Россия мега вариантҳои алиши ам дорад. рақамошон дар пони видео аст. дар ин рақамошон имо васа пайваст доранд. кадомтон агар мехарем ки алиш мекунем дар шаҳри Москва бошад, метавонед дар ин рақамҳо муроҷиат карда бештар маълумот гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Daewoo нобира аст ки соли бароишаш 2000 сола судишфуриш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш 1.5 литри 16 клапана мега соҳиб шуд. мотор 100% коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 50%, кондиционер дорад кор мекунад. электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. раднои краска аст. ҳама ҷош 100% чухол задагӣ аст. раднои краска. мошин дар ноҳияи Сарбана, дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Ревакан, шаҳраки Левакан. нархаш 10000 сомония ки боз муомила мекунем. мега соҳибшон срочно фурӯхта мешавад. 10000 сомонӣ муомила мешавад. вариантҳои алиша аст. ягон Nexia боша мека бо Nexia алиш мешавад. кадомитон дӯстон агар мехарен арзон мекунад, кадомитон агар Nexia дорем ба Nexia алиш мешавад ки мошинча молодёжная, кондиционер, электропакет ҳамаш кор мекунад. рақамошон аст. рақамҳои расмиашон имо ватсапшон кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамошон муроҷиат кард бештар маълумот гиред. рақамҳои Тоҷикистон буда узр, яъне ки хай бо маълумот бештар аз ин рақамҳо гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Toyota Mark аст ки чӣ хеле ки шумо дар комментариях хоҳиш карда будем баҳри шумо, яъне ки қабул кардем, омода кардем. соли бароишаш 1996 соле ки судишфуриш бензин газ ҳардош кор мекунад. абиё мотораш 2 литр аст. коробкаш автомат. мошин 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонои 60%, салон тоза, электропакет ҳамаш кор мекунад. мега соҳибшон хай ягон камбудиша гуфтагӣ нест. кадомитон мехарем мумкин камбудиша ба шумо ба телефон мефаҳмонанд. мошин дар территорияи Душанбе аст. нархаш 18000 сомония ки бо дар назди капот мега гап мезанем. кадоме ки мехарад беҳуда занг назанам. мега соҳибшон хай кадоме ки мехарад муомилаи пураша ба телефон мефаҳмад. мега соҳибшон марҳамат. рақамошон дар поини видео аст. бардо занг занед дига маълумотша гирен. шумо агар ам хали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номери имо васаб рӯй кунед, фурӯшда мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1994 солае. судишфуриш бензин газ ҳардош кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонои миёна 50%, 4 та дискаҳои худаш, магнитофон, салон тоза, 1 сола мега налогш мега спордагӣ аст. мега задагӣ варид ягон ҷо чашкош варид надорад. мега соҳибшон мошин 100% мега ҳамхел маълумот додагӣ ҳастанд. мошин дар территорияи Душанбе аст. нархаш 10000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чӣ гуфтагӣ нест. мумкин нархи ахиронша ё ки мумкин ягон чӣ арзон мекунад ки ягон маълумот додагӣ нест. кадомтон агар баъдон ҳамхел Nexia харидани бошед, марҳамат. фақат одамони харидор маълумотша аз ҳамин рақамҳо поён буда гирем. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Mercedes-Benz C-класс сечка соли бароишаш 1998 солае. хоб судишфуриш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад.
мошин 4 дискаҳои рамашка, 4 баллони 80%, салон тоза, электропакет, кожни салонои тоза, яъне ки чихолаш ҳамаш 100%, ҳамаи чизои раднои мега 4 электропакет дӯстон. Раднои краска хеле серебристия, номерош транзит, мошин мега тоза аст, задаги пуштаги надора мега дар дуруни шаҳр гаштаги соҳибшон мегасо. мошин дар ноҳияи Конибодма, шаҳри Конибодом нархаш 55000 сомон, яки кадоме ки мехарад мега дар назди капот мегад муомилаи хуб мекуне мега соҳибшон. марҳамат, хай дига маълумотша аз рақамо поён буда гирен. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббарадорон Opel Astra ҳаст, ки таъдига соли бароишаш 1998 сол аст. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега 4 моҳи дига танировка, 4 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 диска, 4 баллонои нав, электропакет, нашод, кондитсионер, ягон чиз гуфтагӣ нест, мумкин дора надора, иша хай хитон аниқ мекунем. мошин мега мошини шаҳрия мега дуруни шаҳр дагаштага, мошин мега 100% мега сирошона сум дар кора бо нархи арзонтар мега мефурӯшем. дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 37000 сомон, яки камтар дига муомила мекунем мега соҳибшон. бародарон ба кадом тонам хеле асраҷо агар лозим бошад метавонем ки дар рақамо поён буда занг занем, бештар маълумотша аз соҳиби худашон гирен. шумо агар мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошад, метавонем ки маълумотша қатъи сурatoш дар номерои имо ёки WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта реклама демонем. фақат видеонавори моро то охираш тамошо кунед, лайкотона мондан гиред ва подписа кунед дар имо WhatsAppтон. раҳмат барои дастгиритон. мошини навбатимо дӯстон аст, мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1998 сол аст. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 8 литр аст, коробкаш автомат мега соҳибшон. мошин мега 100% мега 4 баллонои пачка, 4 диска, электропакет, салон тоза мега, фақат ҳами корш мега як краскаша хирош мега безебш дига як краскаш мекунем мега 100% мега мошин дига ҳамаҷош қоидаи баллонош пачка мега ҳамаҷои раднои асча. фақат як краска мекунем мега ҳами як тамом халос, задаги пуштаги надора мега, нашо танировка ҳуҷҷат ягон маълумот додагӣ нестам дӯстони азиз, хай бо худтон мегирем. мошин дар тиёратҳои пойтахт шаҳри Душанбе аст, нархаш 46000 сомон, яки савдо муомилаш дӯстӣ мега дар назди капоти мошин. марҳамат, вариантҳои хуб дорад, метавонем ки дига маълумотша аз рақамо поён буда гиред. 98 сол ки 46000 сомон арзон аст. бародарон хай хитон бинем бо. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббарадорон Opel Astra F аст, ки дар кузуфи караван универсални соли бароишаш 1997 сол мега соҳибшон. сӯзишвораш бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой аст, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин 4 баллонои 70%, 4 дискаҳои рамашка, раднои краска, свети шампански, свети яъне золотистӣ, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекуна мега соҳибшон. мошина нархаш 23000 сомон, яки ягон чи нашуд арзон кардан гуфтагӣ неста, мумкин нархи ахиронша мумкин хай бо савдо меша, иша гуфтагӣ неста, барои ки 97 23000 сомон нархи арзон ахтош. бародарон кадомтон агар мехарем сирошна марҳамат, рақамошон дар поини видео метавонен маълумоти пурраша аз соҳиби худашон пурра карда гирен. марҳамат, фақат одамони харидор. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббарадорон Opel Astra F аст, ки дар кузуфи седан соли бароишаш 1995 сол аст. хоб сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати кория мега соҳибшон, 4 баллонои миёна, салоншам тоза. ҳарда мошини фурӯша наи барангиш, наи номерош 4855, яъне ки наи сиядиқаш ҳамиш 18000 сомон мега соҳибшон. вайшам фурӯша нархи ваш намуда ҳардушам мефурӯшам мега, яки як дона сурат доштам. хай кадомтон мехарем бо маълумоти аниқ шам иша намуда 18000 ина иша гуфта гай и парагиш. мошин дар шаҳри Бохтар нархаш 18000 сомон, муомила мекунем мега дар назди капоти мошин ҳардуш фурӯша мега. кадоме ки мехарад фақат одамони харидор мега алоқа кунам мега, дига маълумотша худо мефаҳмам мега соҳибшон. марҳамат дӯстони азиз, метавонем бештар маълумотша аз рақамо поён буда гиред, фақат лайкотон намунед ва видеонавори моро подписа кунед.
мошини фурӯшии навбатии аз саҳиббардорон Opel Vectra аст ки Opel Vectra соли барои 1993 сол аст. Сӯзишвораш бензин газ ҳар душ кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега соҳибшон. Мошин мега 4 та балони миёна мега соза мега соҳибш 4 та дискаи худаш магнитофон салон тоза аст. Раднои краскам хе олучаги яъне ки вишнови свет аст. Срочна мега бо нархи арзон фурӯхта мешавад. дар ноҳияи ваҳш қарор дорад. Айни ҳол дар ноҳияи ваҳш тарафи Бохтар мешавад. шаҳри Бохтар нархаш 10,000 сомон яки нашуд арзон кадаша ягон чӣ гуфтагӣ нест. дар назди капоти мошин мега гап мезанад мега соҳибшон срочна мега бо нархи арзон 93 сол ки состояниш хуб аст дар ҳолати кория. бардорӣ ки ҳам хали вектраҳои арзон пӯштада ин да вариантҳои арзон ки айда дига арзон намешавад. кадомито ки мехарен на маълумот дига маълумот гирен краскашам нормалия хайр аз худ намекунен дар нархаш арзанда аст. бардор айдаст натиен дига маълумотша аз рақамо поёмда гирен. мошини фурӯшии навбатии аз саҳиббардорон ваз 2107 молодёжни аст ки соли бароишаш 2004 сола ки сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.5 литри простой коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балонаи 60 4 та дискаҳои худаш раднои краска салон тоза магнитофон яъне ки мошин мега 100% хайбу аниқ карда ахтор мегирен як бори дига. мошин дар территория Душанбе аст. нархаш 12,000 сомон яки дар назди мошин мега айни пулгори дига мега бо муомила мекине мега ягон чи мегзара мега соҳибшон срочна мега тоқа вариантои сумка яке мошин полни худ молодёжная. яду бардорӣ мепурсанд ки намехали нархҳои 10,000 12,000 пурсидан ваз 2107 ина ба шумо пешкаш карда метавонед ки мошина айдаст рате ва рафта бинем ва савдои хуб карда гирем. мошини фурӯшии навбатии дӯстон аст. Mercedes Benz C-класс ки сечкаи зур соли барои 1994 сол аст. сӯзишвориш бензин газ ҳар душ кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр аст. коробкаш механика ки мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та диска 4 та балонаи 70 фут 4 дар электропакет салон тоза магнитофон ҳамаш чизои раднои шамега ягон душ ягон сарапина ягон чи надорад. мошина состояниш олия мега ки дар дуруни шаҳр гаштагия. мошин айни ҳол дар шаҳри Хучанди Бостони қарор дорад. нархаш 38,000 сомон яки бозам мега савдо ва муомила дӯстӣ бардорӣ мега дар назди капоти мошин мега мекунем соҳибшон фақат срочна мега раднои краска аст. мошин яъне ки хела дасти як одам нагаштага бардорон кадоме ки аз шаҳри Хучанд бошад худашон медонад ва қатишон савдо карда мегиред. марамат занг занед дар рақамҳои поён буда. дӯстон шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира мағоза мошин чизе ки барои фурӯш доред хоҳед реклама намудан фурӯшда дар номери имо васап суратча қатъи маълумоти пурраш роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин бод 12 мошине ки мо пешкаш мекардем ба мо равон кардан. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.